Алейкум дӯстон, дар дукони Парвез ботексиё наомадагия нархҳои оптоист. Парҷон габза нарха. 90 сомон ботекс. Ду ранг доранд, ду одама. Сафед дора, сиё дора. Ду наочка просим парадия. Нархи оптоиша любой хел нарх ягон ҷода нест. Адресшон бозори Корвон, Пажарка, 4 қатора, даст сирос 4 қатора меша. Номерои телефонам мемонем. Номерои сайт pastel.shop.tg. Инам бо диққатон шунем. Пастелои шапарак 220 не, 200 не, 180 сум Чанд та ранг дорад? чорнаочкага. 5 та расмета. 5 та ранг дорад. Ина рангош бо диққатон шунем. Ҳамаш нархи оптоиша хел нархҳо дар ягон ҷо нестай. Дӯстон лайк подписка фаромӯш накунед. Бо кадони дар сарчоп парчоқ хеле даркоше. Ин пахтагиром 110 сом, жатко 85 сом дар ягон ҷо, жатка 85 сом нест. Ина ёш 100 сомоне ина глора нигоҳ кунед. Ина бори на. Беҳад варианти бисёре барои ду одам дар сархони ҳама навш ҳаст. Борои новинка омадагия 160 сомон е бачаи хели нарх дар ягон ҷо нест. Нархи оптоиша. То пенсия тона гарантия дорам. То пенсия та набуд биё возврат қабулш мекунам. Гарантия дора вақте ки мешӯиш агар пад бирояд ки рангш алиш шавад возврат мекунад. Гора би хели ранг дар ягон ҷои бозор нест. Биё. Фақат успетта буди. Дӯстон ин нархи оптоиша фақат ба хотири чӣ? Ба хотири подписчикои ма. Лайк подписка фаромӯш накунед. Я борига адреса бигӯ. Адрес якум дарвозаи Пажарка 4 Рият. Тарафи дасти рост. Ҳамин Пажарка ки дар омади дасти рост 4 қатор то охирша меои. Бахай номеро шавёнед ва занг занед.